Ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи Маъмура Азия. Имрӯз рӯзи ҷумъа 4 март қарор дорем дар ҷумъабозори Ҳоҷи Шариф шаҳри Бохтар Қурғонтепа. Дар ин видео навор кардем гоҳҳои гӯсаладору местни гоҳҳои зоти ғуноҷинора навор кардем. навори зур шудагия иншоаллоҳ. Видеора то охир тамошо кунед. Якта лайка монда. Агар шумо дар канали мо меҳмон бошем ба канали мо обуна шавед. рафтем саломат бошен, сарбаланд бошен. На гоҳи гӯсаладор пародашам хубай. Сеимзоид будааст. Ай 10 литр боло шир дора. 10 литр да гаранти додааст. Нархаш 16000. И сеимзоид а. Ғуноҷина? Гӯсалаш ғуноҷин. Маша 16 та мега савдо мешавад. $13500 бозор кардааст. 13500. Най гӯсалаш. Гоҳи гӯсаладор. Якимзой дуюмаш дашкамаш. Буғуза чанд моҳ буғуз? 7 моҳ. 8 моҳагида гузашта уже. Нақша 13.5 та мега бо савдо мешавад. Бе гӯсола 13.5. Ширша чанд гуфтӣ? 10 литр як рӯзда. Як рӯзда 10 литр шир саҳару бега. Бозор чанд кад? Бозор карачи 8000 кад. 8000, 8500, 9000 кадага бозор. Гоҳи ёша. На гоҳи симентал. Гоҳи ёш будааст. Якта гӯсола кардагия, дуюмаш дар шикамаш 6 моҳа. Нархша 28 та мега, 28000 сомонӣ бо савдо мешавад. Бе гӯсола. Бозорда 23000 кардааст, ҳозирашта додагиш нест. 23 та. На гоҳи гӯсаладор. Дуюмзой да? Гоҳи гӯсаладор дуюмзой. Якимзой мега. Гӯсолаш буқача будааст. 5-6 литр шир саҳару бега. Нархша 12 та мега бо савдо мешавад. Бо гоҳҳои дигар ҳам ҳаст. Ахиронан рақамошам гап мезанем. 3-4 та гоҳ буда. Бозор чанд кадира? 12000. 10.5 кардааст бозор. гӯсолаш буқача якимзой. 5-6 литр шир саҳару бега. Гоҳи гӯсаладор. 11 та када не гуфтести? 12000 гуфтести да. 11 не 12000 гуфтести дага бо савдо мешавад. Саҳару бега то 8 литра шир дошта. То 8 тара. Ишам якимзоид будааст. гӯсолаш ғуноҷина. рақами телефонаш 911 21 72 21. Адрес Хуросон ай. Уяли. На и гоҳам фурӯшия. Гоҳи ала. Ишам дуюмзоид гӯсолаш буқача будааст. 10 литр шир дорад. То 10 тара. Нархш чанд кад? 15000 савдо мешавад бо. Иам ҳамун номерда. Занг мезанем. На гоҳи гӯсаладор. Сеимзоид гӯсолаш буқача 10 литр шир саҳару бега. Нархша 12 та мега бо савдо мешавад. Ишам ҳамун рақамо дай. Ҳамун рақам меёвем иншоаллоҳ. То 10 тара шир дорад. Ова пародаш созай. Чочаша бинед. Иншоаллоҳ ҳамин шири гуфтагиша метия.
На гови гусоладор пародаи маҳаллӣ. Чанд имзод аҷи? Дуюм, дуюмзод гусолаш модаҳай. Саҳару бега 6 литр шир дорад. Нарша 10,000 мега бо савдо мешавад. Бозорда то 6 тара када истанд. То 6,000. Гова пародаш соза, видшам бад нест. Иншоалло моли хуб мешавад, гусолашам ёниш дароз пародаш соза. Манай гов ай пешаш. Ошро тамошо куне. Моли соза иншоалло. Гови гусоладор дуюмзод пародои ала. Говҳои зотияй гусолаш буқача дуюмзод шириш ай 10 литр боло гарантиш қатияй. Нарша 20,000 мега савдо мешава. Манай буқачара бине. Гова бине мана. Бозор чанка накан? Бозор чанка? 16. То 16,000 бозор карлагай. Озирашта додагиш нест. Най гусолаш. Да гови гусоладор говҳои зотӣ. Ё голштина ё чорни пёстра. Ай 10 литр боло шир дора, якумзода гусолаш мода. Нақша 25,000 мега бо савдо мешавад. Бозор чанка? Бозор озирашта конкретно нарх кардагӣ нест. Бисёртарам голштин намонанда. Ва гови гусоладор говҳои зотӣ. 20,000 нархиш савдо мешавад. Гусолаш ҳамая? Нарай мода. Гусолаш мода. Шириш чанд хай? 10 литр шир гарантиш қатӣ мана. Шочиша бинем. Иншалло моли хуба. Бозорам ҳарч карда иста, озирашта мешавад. Оз рақами телефоншон мавҷуд. 0 477 67 мана сета. Датам да сияқати сета гови гусоладор фурӯшия. Харидоро боша, ҳамин рақамҳо да занг мезанем. Адрес Душанбе. Дар дига минтақаҳо доставка ҳаст. Роҳӣ мекунам. 16 литр шир мезанам бача алла. Я иш боша, то 16 тара шир додаиста. Ай гусолаш. Буқача. Ира нархи чанда? 20,000 муомила дорад. Рақамҳоро гуфтем. Бетонин савдо кунед. Да гови гусоладор пародаи маҳаллӣ сеимзод саҳару бега 6 литр шир дора. Мана гусолаш. Гусолаш гуноҷин будааст. Саҳару бега 6 та шир. Бозор 7,000 када истан, ҳозир 71 да биромад. Ҳозирашта додагиш нест. 75 мега ҷои пилгириша. Сеимзод будай. Да гови гусоладор пародаи маҳаллӣ ё сеюм ё чорумзойда гусолаш мода. 4-5 литр шир саҳару бега як рӯзда. Нарша 8,000 гуфта истодагиам бо савдо мешавад. 7,000, 72, 71. Айвайда пастарам пурсидагиам. Ҳар хел нарх карда иста бозор. Да ғуноҷино арзон шид ҳоҷи Шарифта. Биёен ки распродажа шид. 34 ира харидааст. Болои ягон чӣ кард? Болои кардаги нест. Ира чӣ сафеда? Гирифтен а? Гирифтен? Мана иша 20 гирифта. 2900 сомон гирифтагиан. Ҳозирашта ягон чӣ кардаги нест бозор.
вайша 3400 гирифта бия барои фурӯш. на якта ғуноҷину якта буқача савдо мешавад. мақсад савдо шудеста 36 мега иша буқачара ира 32 ғуноҷина савдо дорам бо ин буқачара 3200 симкалеста ира 2800 ғуноҷинша. на савдо шид ғуноҷинча Ғуноҷинча не, ғуноҷин ғуноҷин 1800 савдо шид. 1800 савдо шид.